ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. имрӯз 25 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 163 сомонӣ ва 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 12 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Mercedes E-класс, Opel Astra G, Vectra B, Astra F, Mercedes C-класс, Tangen, Daewoo Nexi, VAZ, Daewoo Lacetti, Mercedes W124, Hyundai Avante, Toyota Land Cruiser Prado. Хулас дар имрӯза навормон мошинҳои хуб, мошинҳои арзон ва мошинҳои автомат бисёра. неми мошинҳои имрӯза навормон мошинҳои автоматаи дӯстони азиз. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафте. Mercedes E-класс соли барориш 2008, объеми мотор 7,5 литр мебошад ва нархаш 130 000 сомонӣ бо хона иваз мешавад дар шаҳри Душанбе ё ин ки дар 9 ё ин ки дар 7 километри шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад дӯстони азиз. мултирул, комплектатсияи фул, мошини нав якдаста мебошад. мошини беҳад хубай, ҳамаш навай, аккумулятор нав, 4 баллони нав. коробка передач автомат мебошад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш чӣ қадар гуфтем 130 000 сомонӣ ва иваз мешавад бо хона дар шаҳри Ваҳдат ё ин ки дар 9 ё ин ки дар 7 километри шаҳри Душанбе дар доми тайёр бошад ва хонаи коробка ҳам бошад. мешавад дӯстони азиз, болои пул метиҳанд соҳиби ҳамин мошин. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран занг занед, пурсон шавед, вариантотонро пешниҳод кунед. Opel Astra G соли барориш 2001, кузов хеҷбек, 1.6 литр мотор, сӯи шӯриш, бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. соҳибаш мегӯяд ки мотор инжектор, состояниш созай, илтимос одамои мошинхар фақат занг зананд. нархи мошин бошад 56 000 сомонӣ, савдо дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. марҳамат. Opel Vectra B соли барориш 1996, 1.6 литр мотор, сӯи шӯриш, бензин, коробка передач бошад, механика. мошин дар ҳолати хубай, краскаш хурӯшидагӣ надорад, кузовуш задагӣ надорад. мотор соат боре кор мекунад, документош 1 сола, 4 баллонш навай, коробкаш 100%, хадавоиш зурай, сентр замокш кор мекунад. мошин диагностикада беҳуда занг назанед, яъне диагностикаи шаҳри Душанбе дай. нархаш бошад 35 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. Mercedes C-класс, яъне сечка, соли барориш 1996, 1.8 литр мотор, сӯи шӯриш, бензин ва газ, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати нақс қарор дорад, кондитсионер, 4 баллони нав, 4 электропакет. ҳуҷҷатҳо то 15 ноябри соли 2023, яъне ҳуҷҷатҳо солонаам гем хато намекунем. газ, бензин кор мекунад ва нархаш бошад 45 000 сомонӣ. нархи охиронша бародаро дигар сурат напарсед, мегӯяд соҳибаш. марҳамат, 45 000 сомонӣ ва дигар арзон намешавад. дар комментария пештара навор Tangen хоҳиш кардан. марҳамат. соли барориш 2008,
соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, маълумоти бештар бо тариқи телефон. Мутаассифона дигар ягон маълумот нест, коробкаш чия ами суратҳо маълуме ки коробкаш механикае, объеми моторашам намедонем чандае. Хеле хулас барои маълумоти бештар соҳибаш занг занед, пурсон шавед. Нархи мошин бошад 25 000 сомонӣ, боз савдо мешавад ва ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе. Марҳамат дӯстони азиз. Deo Nexi соли барориш 1995, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач механика. Мошин 100% харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. Нархаш бошад 21 000 сомонӣ. Марҳамат. ВАЗ 2106 соли барориш 2005, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошинча солаш 2005, старт стоп, дарунаш тоза сидениёи Chevrolet, яксола ҳуҷҷат дорад, 100% нахаду, бензини холӣ, газ задагӣ нест. Мотор соат бори кор мекунад, карбюратор беҳуда занг назанед, харидори конкрет набошад, чахчах дорад. Срочный мегӯяд соҳибаш. Нархи мошин 19 000 сомонӣ, боз чӣ хеле ки қайд кардем, савдо мешавад. Deo Lacetti соли барориш 2007, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач автомат. соҳибаш мегӯяд ки мошинча садай мешини кор мебарои барои одамои коргар. Хубай. Нархаш бошад 43 500 сомонӣ, боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. Ва дар комментария пештара навор хоҳиш карданд ки мошини такси аренда боша пешниҳод кунед. Мутаассифона ёфта натонистем. Хай кӯшиш мекунем, агар ягонта вариант шава, мо дар видеои навбатиёмон пешниҳод мекунем. Барои ҳамин ҳозиража мошини такси пешниҳод кардем. Марҳамат. Mercedes W124 соли барориш 1995, 7 литр моторай, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач автомат. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ва нархаш бошад 57 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст, рангаш сиёҳай. Марҳамат дӯстони азиз. Аз рӯи суратҳо маълум аст ки састаниш хуба, хай бо айпеши бинем, бо хубтар маълум мешавад. Коробкаш автоматай. Марҳамат. Opel Astra F соли барориш 1996, передний привод, рангаш сабзай, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор 1.6, 16 клапана, коробка автомат, газ евро 4, кондитсионераш кор мекунад, ҳуҷҷати солона дорад, мултирул, аккумулятор нав, чашкош умуман кафидагӣ варид надорад, умуман наистагай соҳибаш, яъне умуман кафидагӣ варид надорад. нархаш бошад 41 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Марҳамат. Hyundai Avante соли барориш 2009, рангаш сиёҳа, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач автомат. нархаш бошад 88 000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби мошин занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, мутаассифона дигар ягон маълумоти иловагӣ дамо навдагиянд. барои ҳамин занг занед, пурсон шавед, кадамияки мақулай.
ва по традиции дар охири навор як мошини камтар қиматтар пешниҳод мекунем. Toyota Land Cruiser Prado соли барориш 2011, полный привод, 4 литр мотор, суишуриш бензин, коробка передач, автомат. Соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Вагон 6 цилиндра, полный фул пневма, 4 камера, лифт, люк дорад, холодильник, ҳамаша дорад. Илтимос беҳуда занг назанед ва бо хона алиш намешавад, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин 358 000 сомонӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. ягон пешниҳод, ягон хоҳиш дошта бошен, дар комментария видео нависен. мо ҳамаи комментариёро мехонему ҷавоби худамонро мегузорем. дар каналмон обуна шавен то ки наворҳои навамона бинен ва лайкомона монен. лайкомона не лайкои худтона монен. то боз дид барори кор худо нигаҳбон.